دولت حکومت تاجیکستان و مردمی شرفمند آن در سیمای خدمتشان حربی قواهای مسلح حامیان با اعتماد و محافظان دلیر و شجای مرز و بومی کشور خود را دیده بحری پاس خاطره افسران و سربازان بننگ و ناموسی وطن که با فیداکاری و جانساری برای تحکیم استقلال ملی و صلح و صبات استوار و سرتاسری زمینه مستحکم فراهم آوردن احترام گذارند و خدمت‌های شایان تحسین آنها را همیشه قدر می نماین. به مناسبت تجلیل از 28 امین سالگرد تاسیسیابی قوه های مسلح جمهوری تاجیکستان در باغی غلبه پایتخت با مقصد گیرامی داشتی خاطره نیک افسران و سربازان و شهروندانی که برای تامین امنیت، صلح و این مرز زبوم و بوم و بحر حیات آسایشته مردمان آن جانیساری کردند از نام پریزیدنت جمهوری تاجیکستان سرفرماندهی عالی قوه های مسلح امام علی رحمان حیات های راهبری وزارت مدافع و سابقه داران های مسلح در и лавҳа ва гулхани абадии хотиравӣ гулчанбарҳо гузошта шуданд дар чорабинии мазкур вазири мудофиаи кишвар муовинони ӯ фармондеҳони навҳои қувваҳои мусаллаҳ сардорони раёсату шӯъбаҳои дастгоҳи марказию ситоди генералии ин ниҳоди қудратӣ ва дигар шахсони расмӣ ширкат намуданд بعد انجام مراسم گلگزاری از جانب حیات شخصی رات قراول فخری ستاد گنرالی قواهای مسلح مملکت گذشت نظامی دایر گردید худи ҳамон рӯз инчунин ба муносибати таҷлил аз ҷашни муҳофизони ватан аз ҷониби масъулини вазорати мудофиа дар назди лавҳаи ёдгорӣ 28 нафар сарбози номаълум низ гулчанбар гузошта шуд ҷамъомади бошукӯҳи ҷашнӣ ба муносибати таҷлил аз бстҳаштумин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ дар толори асосии вазорати мудофиаи мамлакат чун оини доимии низомиён бо ворид намудани парчами давлатӣ байрахи ҷангӣ ва баъд аз садо додани суруди миллӣ оғоз карда шуд ки дар он ҳайатҳои роҳбарию фармондеҳии қувваҳои мусаллаҳ хизматчиёни ҳарбии дастгоҳи марказии вазорати мудофиа ситоди генералӣ собиқадорони артиши миллӣ ва дигар меҳмонон ширкат доштанд дар ифтитоҳи чорабинии мазкур вазири мудофиаи мамлакат генерал полковник шералӣ мирзо бо маърӯзаи табрикотӣ баромад намуда изҳор дошт ки қувваҳои мусаллаҳи кишвар яке аз дастовардҳои муҳими истиқлоли давлатӣ ба ҳисоб рафта он бо дастгири бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар давоми соҳибистиқлолии мамлакат рушду нумӯ ёфтааст дар ҷамомад инчунин вобаста ба марҳилаҳои тайнамудаи артиш қайд карда шуд ки афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳ дар давоми солҳои истиқлоли миллӣ озмоишҳои сахту сангинро пушти сар карда рисолати касбии худро иҷро карда тавонистанд ва таҳти роҳнамоии пешвои миллат ба як нерӯи бузургу тавоно табдил ёфта ба комёбию муваффақиятҳои назаррас ноил гардиданд бо итминони комил иброз гардид ки имрӯз қувваҳои мусаллаҳи мамлакат бо омодабошии доимии ҷангӣ қодир аст ки вазифаҳои муқаддасу пуршарафи хешро вобаста ба ҳифз ва ҳимояи соҳибихтиёрӣ таъмини сулҳу субот муҳофизати манфиатҳои давлат ва амнияти шаҳрвандон адо намояд ва дар роҳи баланд бардоштани иқтидори мудофиави кишвар қадамҳои устувор гузорад дар идомаи чорабинии ҷашнӣ чанд тан аз хизматчиёни ҳарбии сохторҳои зертобеи ин ниҳоди қудратӣ низ баромад карда оид ба дастовардҳои қувваҳои мусаллаҳ бурду бохти низомиёни мамлакат ва рушду камоли артиши миллӣ дар тӯли ин солҳо ёдовар шуда ҳозирин ва дар симои онҳо тамоми муҳофизони ин марзу бумиашдодиро табрику таъният намуданд در آخر جمع آمد یک قطار خدمتچیان حربی این نهاد قدرتی برای خدمت‌های های شایان تحسینشان در نزد خلق و وطن و در سمت بدست آوردن موفقت های از جانب راهبریت وزارت مدافع با رحمتنامه مدال و افتخاردامه ها و دیگر توفه های خاطیروی سرفراز گردانیده شدند.